сархати хабарҳо. 4 сарнишини ҳавопаймои русӣ пайдо шуданд. 4 узви як оилаи тоҷик дар Ростови Русия ҷон бохтанд. таҳқиқ: Русия 42 000 сарбозашро дар Украина талаф додааст. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва ҳафтаи нави корӣ бароятон бо барор бошад. навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 22 январ аст. вазорати нақлиёт ва ҳавонавардии ҳукумати Толибон шоми якшанбе аз пайдо шудани боқимондаҳои як ҳавопаймои русӣ ки дар вилояти Бадахшони Афғонистон дучори ҳодиса шуд хабар дод. ба гуфтаи мақомоти ҳукумати Толибон, ин ҳавопаймо дар вулусволӣ ё ноҳияи Куфоб вожгун шудааст. ин минтақа бо ноҳияи дарвози Тоҷикистон ҳамарз мебошад. ҳавопаймо аз Таиланд ба Русия парвоз мекард. ба гуфтаи вазорати нақлиёт ва ҳавонавардии ҳукумати Толибон, 4 тан аз сарнишинони ин ҳавопаймо наҷот дода шуданд. Забиҳулло Муҷоҳид, сухангӯи ҳукумати Толибон, дар шабакаи X твиттери пешин гуфтааст ки талошҳо барои пайдо кардани дигар сарнишинони ҳавопаймо идома дорад. бархи расонаҳои дигар гузориш доданд ки 2 сарнишини дигари ин ҳавопаймо дар натиҷаи ин ҳодиса ҷон бохтанд. раиси вилояти Бадахшони Афғонистон шаби гузашта ба Радиои Озодӣ дар бораи ин ҳодиса гуфт: ҳавопаймо дар ноҳияи Куфоб сукут кард. 6 нафар дохилаш буд ки 2 танашон мурданд ва 4 нафари дигар зинда мебошанд. ин изҳороти Толибон аз сӯи манбаъҳои дигар тасдиқ нашудааст. ба гуфтаи мақомоти рус, ҳавопаймо бо ҳадафи ёрии таъҷилӣ парвози чартерӣ анҷом медод. дар ҳамин ҳол хабаргузори РИА Новости аз қавли манбааш дар идораи авиатсионии Русия навиштааст ки ҳавопаймо имкон дорад ба далели нарасидани сӯзишворӣ дучори садама шуда бошад. 4 узви оила дар деҳаи Гулистони ноҳияи Исфара шаби 17 ба 18 январ бинобар нафасгир шудан аз ҳавои олуда бо монооксиди карбон дар шаҳри Ростови Русия ба ҳалокат расиданд. яке аз дӯстони ин оила ба Радиои Озодӣ гуфт: ҷасади Фаёзҷон Савриддинов, ҳамсараш Раъно Савриддинова ва Ғуломҷону Ғуфронҷон, 2 писари тақрибан 37 ва 38 солаи онҳо ба Душанбе фиристода шуданд. мусоҳиби Радиои Озодӣ афзуд: азбаски шаб нерӯи барқ дар ҳавли онҳо қатъ шудааст, онҳо генератори бензиниро рӯшан карда дар шаби хобашон аз дуди он заҳролуд шуда ҷон доданд. дар Русия ки мезбони асосии муҳоҷирони кории тоҷик аст, солона садҳо нафар дар ҳодисаву тасодуфҳои гуногун ба ҳалокат мерасанд. Парлумони Аврупо бо қабули як қатнома ҳукумати Тоҷикистонро барои саркӯби расонаҳои мустақилу хабарнигорон, мунтақидони давлат ва вакилони мудофиъ сахт танқид кард ва иҷрои дархостҳои Душанберо барои пайвастан ба барномаҳои имтиёздори Иттиҳоди Аврупо ба иҷрои шартҳои бастагӣ дод. қатнома рӯзи 18 январ қабул шуд. вакилони Парлумони Аврупо ҳамзамон аз ҳукумат даъват карданд ки тибқи аҳдҳои байнулмилалии худ имкон бидиҳанд то матбуот озодона ва бетарсу ҳарос фаъолият кунад. вокуниши бархи коршиносон ва хабарнигорони тоҷикро дар як гузорише аз ҳамкорони мо Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз ҳамроҳ мебинем. бархи коршиносон ва хабарнигорони тоҷик шартгузории Парлумони Аврупо ба Тоҷикистонро хариду фурӯши озодии матбуот аз сӯи Иттиҳоди Аврупо унвон карданд. Парлумони Аврупо бо қабули як қатнома ҳукумати Тоҷикистонро барои саркӯби расонаҳои мустақилу хабарнигорон, мунтақидони давлат ва вакилони мудофиъ танқид кард ва иҷрои дархости Душанберо барои пайвастан ба барномаи имтиёздори Иттиҳоди Аврупо ба иҷрои шартҳои бастагӣ дод. ҳамчун журналист ман ҷонибдори озодии матбуот ва рушди ВАО мебошам. вале дар пасманзари воқеаҳои ахири ҷаҳон ман шубҳаи амиқ дорам. ҳамин ҷанги Украина ки журналистон таъқиб мешаванд, ҳамаи расонаҳое ки ба ҳукумати ин кишвар нохушоянд ҳаст баста шудааст. ҳамаи ҳизбҳои оппозитсионӣ дар ин кишвар баста шудааст. Оппозитсионные партии закрыты. Парлумони Аврупо гуфтааст, фишори мақомот ба расонаҳои дохилӣ ва худсонсурӣ ба таблиғ ва пахши маълумоти дурӯғи Русия дар мавриди ҳамлаи таҷовузкоронааш ба Украина мусоидат мекунад. Хуршеди Атауллоҳ, сардабири ҳафтаномаи Фараж, дар бораи худсонсурӣ дар матбуоти Тоҷикистон гуфт: ҳар як газетаи хусусӣ бо бардошт аз таҷрибаи талхи рӯзи нав дар соли 2003 бо бардошт аз таҷрибаи талхи нигоҳу озодагон албатта барои худаш як хати қирмизӣ дорад ки аз он бояд нагузарад ва ин ки гӯё даъвоҳое дар мавриди он ки гӯё мақомоти Русия дар масъалаи озодии баён гӯё ягон вазн доранд ё нақш доранд,
من چیزا نه دیدم نه حس کردم. هرچند که ما صاحبی 3 گازeti چاپی، 1 گازeti الکترونی و 1 آژانس اطلاعاتی هستیم. مثلا من حتی عادی‌ترین کارمند سفارت روسیه نمیشناسم. ولی اونهایی که сайфулло сафаров таҳлилгари тоҷик бар ин аст ки шарт гузоштану таҳрим эълон кардан дар аврупо муд шудааст, вале таҷрибаи таҳрим эълон кардан бар зидди русия собит мекунад ки ин таҳриму шартгузориҳо натиҷаи дилхоҳ намедиҳанд. масъалаи журналистон набояд ки масъалаи шартгузорӣ шавад ба мисли ин. чунки дигар журналистҳо кор карда истодан, озодӣ ҳаминҷо кор мекунад, масалан BBC ҳаминҷо ҳаст, ҳамаи ташкилотҳои байнахалқӣ, радиоҳои байнахалқие ки интернационалӣ ҳастанд, онҳо дар Тоҷикистон фаъолият доранд ва танқид ҳам мекунанд, лекин танқиди созанда. дар вақте ки созанда бошад, вай ба қонунҳои мо, ба сиёсати сулҳҷӯёнаи кишвари Тоҷикистон мувофиқат мекунанд. аз ин сабаб нисбати онҳо чораҳо дигар андешида намешаванд. аммо зафари суфӣ, хабарнигори тоҷики муқими аврупо бар ин аст ки чунин қадномаҳоро ҳукумати Тоҷикистон мисли гузашта як нав пушти сар мекунад ва вазъияти озодии сухан тағйир намеёбад. то ҷомеа худаш дар баробари амалкардҳои ғайриқонунӣ ва муқобили ёки мухолифи озодии баён ва андеша ва ҳуқуқи озод зистани мардумро нодида мегирад, ҳукумат ҳаминтури идома медиҳад. аз кишварҳои узви иттиҳоди аврупо дархост шудааст ки ҷомеаи шаҳрвандӣ, мудофиёни ҳуқуқи башар ва кормандони расонаҳои мустақилро дар Тоҷикистон ки ба ҳимоят эҳтиёҷ доранд, бо додани раводид ё бо сармоягузорӣ пуштибонӣ кунанд. идомаи назорати вазъи ҳуқуқи одамон дар Тоҷикистон аз хостаҳои дигари парлумони аврупост. ҳарчанд дар гузашта чунин қадномаҳо натиҷа надодаанд, бо назардошти барномаҳои имтиёздори аврупо интизор меравад ин бор таъсири он ба маротиб бештар бошад. дар ин пасманзар хабарҳои тасдиқнашудае аз эҳтимоли озод гаштани аксари маҳбусон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда буд. як таҳқиқ нишон додааст ки русия аз замони оғози ҷанг дар Украина дар рӯзи 24 феврали соли 2022 то кунун бештар аз 42 000 сарбозашро талаф додааст. хабарнигорони расонаи Медиазона ва бахши русии BBC ки таҳқиқро анҷом медиҳанд, ҳуввияти ҳамин теъдоди сарбозони кушташударо мушаххас ва муайян карданд. дар гузориш омадааст ки аз ин миён бештар аз 5000 сарбози нав сафарбар шуда ва 7810 нафарашон зиндониёне буданд ки аз зиндонҳои Русия онҳо ҷалб карда ба ҷанг бурданд. ин таҳқиқ ҳамчунин муайян кардааст ки дар ҷанги Русия то кунун бештар аз 3000 афсар кушта шуданд ва 349 нафари онҳо рутбаи болотар аз лейтенантро доштанд. омори мазкурро хабарнигорон аз манобеи боз ба мисли таъзияномаҳо дар матбуот, навиштаҳои хешовандони кушташудагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷамъ оварданд. вазорати дифои Русия талафоти сарбозонашро дар ҷанг ошкор намекунад ва омори хабарнигоронро ҳам шарҳ надодааст. як илова ба қонуни нави фарҳанги Тоҷикистон пешбинӣ кардааст ки аз ин бабад сафарҳои дохиливу хориҷии ҳунармандони тоҷик ва барномаҳои ҳунарии онҳо бояд бо вазорати фарҳанг ҳамоҳанг карда шавад. ҳадаф аз ин ба қавли вазорат муаррифии арзандаи фарҳанги тоҷикистониён аст. ба эътиқоди мунтақидон ин муқаррароти қонун озодиҳои эҷодии ҳунармандонро маҳдуд месозад ва сабаби сензураи ҳунарӣ мегардад. маҷлиси намояндагони Тоҷикистон тарҳи нави қонун дар бораи фарҳангро охири соли гузашта тасвиб кард ва он рӯзи 18 январи имсол расман ҳукми иҷро гирифт. солҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳунарнамоии баъзе аз овозхонҳои тоҷикро ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар хориҷ танқид мекунанд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 22 январро дар замонҳои гуногун фаро мегирад. моҳи январи соли 1933 пойгоҳи Академияи илмҳои Иттиҳоди Шӯравӣ дар Тоҷикистон таъсис шуд ки баъдан бо институтҳои геология, ботаника, зоология ва паразитология, таърих, забон ва адабиёт табдил дода шуд. фаъолияти босамари таҳқиқотии ин пажӯҳишгоҳҳои илмӣ заминагузори таъсиси Академияи илмҳои Тоҷикистон дар соли 1951 гардид ки раҳбарии онро бо пешниҳоди Бобоҷон Ғафуров, нависанда ва донишманд Садриддин Айнӣ ба уҳда гирифт. бо вуҷуди нақши муайяне дар рушди илми тоҷик ҳам замони шӯравӣ ҳам дар давраи истиқлолият
این نهادро барои номустақилӣ ва ба сиёсати ҳукумат мутобиқ шудани илм ва фаъолиятҳои илмӣ интиқод мекунанд. 22 январи соли 1992 дар назди Девони вазирони Тоҷикистон саридораи назорати гумрукӣ таъсис ёфт ва баъдан бо сохтори ҷудогонаи Кумитаи гумрук табдил дода шуд. Дар оғози таъсисашон тавонист аз мавҷи бузурги интиқоли молу таҷҳизот аз Тоҷикистон ба Русия пешгирӣ кунад, аммо акнун ришваситонии бархе аз кормандон ва пардохтҳои баланди гумрукӣ мавриди танқид қарор мегиранд. 22 январи соли 2009 бо як фармонаш президенти вақти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Барак Обама ба бастани боздоштгоҳи Гуантанамо дар Куба амр дод. Ин замоне буд ки дар Гуантанамо наздик ба 250 нафар бо иттиҳоми даст доштан дар терроризм нигаҳ дошта мешуд ва 21 нафар мавриди муҳокима қарор доштанд. дар Гуантанамо дар умум 12 шаҳрванди Тоҷикистон ҳам ки дар ҷангҳои Афғонистон зидди нирӯҳои эътилофӣ ҷангиданд, нигаҳдорӣ шуда баъдан бархе ба Тоҷикистон истирдод шуданд. имрӯз 1000 рубл ба 123 сомони 90 дирам баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон 100 доллари амрикоӣ ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1192 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо кардед. Агар шумо ҳам хабар ё аксу видео доред ба мо фиристед. То фардо дар ҳамин барнома. худо нигаҳдор.